ассалому алайкум мухлисони ММА. боз бо шумо ҳастем канали Шермардон ва бо лайку комментариҳои шумо видеоро оғоз мекунем. дӯстон, ин либосҳоро шумо метавонед ҳам дар кор, ҳам дар меҳмонӣ ва инчунин ки моҳи шарифи Рамазон омода истодааст бабар кунед. истеҳсоли Кавказ буда сифаташон якум дараҷа мебошад. аз номи канали Шермардон гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. скрин карда расмро ба ватсапи дар рӯи экран буда равон карда размери худро дарҳол дарёфт кунед. дӯстони азиз, чӣ гунае ки медонем шаби 4 ва 5 март варзишгари тоҷик Лоиқ Раҷабов дар яке аз лигаҳои машҳури ҷаҳон UFC баромад мекунад. Лоиқ дуюмин нафар аз Тоҷикистон мебошад ки дар UFC баромад мекунад. Лоиқ яке аз варзишгари машҳури ҷумҳурӣ буда дорои мухлисони бештар мебошад ва мо тоҷикон қариб ҳамаи муҳорибаҳои ӯро меписандем ва тамошо мекунем ва дастгирӣ низ мекунем. бояд гуфт ки Лоиқ Раҷабов ду маротиба иштирокчии давраи финалии PFL мебошад. варзишгари мо Лоиқ Раҷабов 16 ғолибият, 4 бохт ва 1 ничия дорад ва бо варзишгари бебохт Степан Рибович 11-0 вомехӯрад. ҳоло каме маълумот дар бораи варзишгарон. Лоиқ Раҷабов варзишгари тоҷик буда 32 сол дорад. қад 1,75 см буда вазнаш 70 кг мебошад. ӯ дар ҳисоби рекордҳои худ 16 ғолибият, 4 бохт ва 1 ничия дорад. аввалин муҳорибаи профессионалии худро Лоиқ моҳи октябри соли 2012 гузаронидааст. як маротиба ничияаш бошад соли 2019 буд ки бар зидди варзишгари доғистонии Ислом Мамедов дар лигаи PFL буд. Лоиқ соли 2021 бо варзишгари бризалагии Рауш Манафио баромад кард ва бо тасмими дуварон мағлуб шуд ва пас аз ҳамин муҳорибааш ӯ баромадашро дар лигаи PFL ба анҷом расонида соли 2022 дар лигаи Eagle FC бо варзишгари амрикоии Зак Зейн баромад кард ки ӯро дар раунди якум бо усули буғӣ шикаст дода даст боло шуд. оиди ҷангҳои Лоиқ гӯем ӯ яке аз варзишгароне мебошад ки таҷрибаи калон дар ММА дорад. стили ҷангии Лоиқ аз дигар варзишгарони тоҷик ба куллӣ фарқ мекунад. ӯ ҳам дар замин ва ҳам дар стойка бо маҳорати хуб метавонад ҳарифро шикаст диҳад. Степан Рибович варзишгари аргентинӣ буда 26 сол дорад. қад 1,77 см буда ва вазнаш 70 кг мебошад. ӯ варзишгари бебох буда дар рекорди худ 11 ғолибият дорад. аввалин муҳорибаи профессионалии худро соли 2015 оғоз кардааст. роҳ ёфтанаш ба UFC пас аз ғолибияташ дар шоуи Dana White Contender Series бар зидди Томас Пол мебошад. барои Степан низ ин аввалин муҳорибааш дар UFC мебошад. Степанро ҳамчун ударники хуб мешиносанд ва дар як суҳбаташ Лоиқ низ гуфта гузашт. онҳо ба ҳам дар як толор тамрин кардаанд ва шояд аз стили ҷангии якдигар огоҳ бошанд. Степан низ дорои таҷрибаи калон буда як ҳарифи хатарнок барои варзишгари мо мебошад ва мо ба ҳар ҳол аз Лоиқ бовари калон дорем ва умедворем ки дар ин муҳориба даст боло мешавад. ёдовар мешавем ки мусобиқаи UFC 285 4 март баргузор мешавад ва дар чорабинии асосии он мубориза барои камарбанди қаҳрамонӣ дар вазни вазнин байни Ҷон Ҷонс ва Сирил Ган хоҳад шуд. тамошои ин муҳорибаро бояд аз даст надиҳем дӯстон ва чӣ хеле медонем приямои эфири UFC-ро тамошо намудан бисёр душвор аст. барои ҳамин мо ҳатман силкаи ин бойро дар телеграм каналамон мегузорем. худи ҳозир ба якум комментария даромада дар телеграм канали мо обуна шавед то ин муҳорибаро ба ҳузур тамошо кунед. ин буд хабарҳои ҷамъовардаи мо дӯстон. ташаккури зиёд ба шумо барои дастгириҳоятон. то видеои баъдӣ хайр.